тавре мо шоҳид шудем ин ҳафта дастаи барселона тавонист бозии худро муқобили тими бетис бо пирӯзӣ ҷамъбаст кунад 3-1 ду голро Рафиня зад, вале таваҷҷӯҳ асосан ба он буд ки чӣ гуна дар фарҷоми мавсим бо баъзе аз футболбозон хайру хуш мекунанд, махсусан бо Роберт Левандовски ва мо тавре мебинем як давраи бисёр хуб барои ин ҳамлагар ва ҳамчунин барои мухлисони Барселона ҳам ки бо омадани Левандовски аз нав то ҷое метавонем бигӯем дар роҳи эҳёшавӣ саҳми худро гузошт ва дар ин байн 3 бор чемпиони Испания ҳам шуд Левандовски бо Барселона. Акнун ин ҳамлагар аз дастаи Барселона меравад. барои ман аҷиб аст ки барои чӣ меравад як бора ин хел тасмим шуд? вобаста ба сину сол, вобаста ба оне ки қарордод дар инҷо барои ман барои чӣ мегӯям, барои дар мавсими имсола дар мавсими имсола вақте ки барои Барселона лозим мешуд бозингар баромада натиҷаро таъмин мекард. фикр намекунам ки 6 моҳ ӯ пиртар шудани ӯ ба гап дар сари музди маош ҳам ҳаст, барои он ки музди маоши нисбатан зиёд мегирад. ва ба куҷо меравад? Ба он ҷое ки ба ӯ музди маоши беҳтар медиҳанд. Ал-Ҳилол аллакай 90 миллион пешниҳод ба дастаҳои арабӣ ба хотири пулкоркунӣ бисёр аст. ман фикр мекунам ӯ арзанда аст бо он хизматҳое ки кард дар охир рафта барои мисол музди маоши баландтар ба даст овардан ҷои боке надорад. агар дар сину соли нисбатан ҷавонӣ ё сину соли миёна мерафт ман Ал-Ҳилолро намедонистам. ман фикр кардам ки Барселона ӯро махсусан ҷавоб дода бошад барои масалан бозингари дигар гирифтан ба ҷои ӯ. вале агар барои Барселона бозингаре лозим бошад ки дар лаҳзаҳои мушкил ба ӯ гол таъмин кунад, Левандовски беҳтарин вариант буд. агар аз ҷониби худи Левандовски шуда бошад ин дуруст аст. онҷо бисёртар фактори синни солӣ ва он омиле ки маоши баландтар мегирад, вале ки на ҳамеша бо ҳамон маоши баланд ба қавли коро буд карда метавонад. ба лаҳҷаи маҳаллӣ агар бигирем, дар куҷо бубинед, дар Лигаи Чемпионҳо зарур буд ки Решфорду Левандовски буд сари вақт амал мекарданд, натиҷаро таъмин мекарданд. онҷо нашуд. ҳадафи асосии Барселона ин аст. дар Ла Лига ҳам инҳо бузургӣ накарданд. онҷо Реал Мадрид мушкил дошт, Атлетико чун ҳар вақта мушкили хосаи худро дорад ва бубинед вазъият ҳамин хел аст ки тамаркуз кардани диққати Барса барои ҷавоникунии айҳат, барои ояндасозӣ. Хулиан Алварес чаро онҳо бисёр мехостанд ӯро ба даст оварданд, лекин пули зиёд ҳам надоранд ки 120 миллион евро барояш супоранд. аз ин лиҳоз бо Левандовски хайру хуш карда мешавад, бо Решфорд ҳам чаро чунин вазъият аст, барое ки синни соли ӯ ҳам бузургтар аст ва он 30 миллионе ки ҳатто барои харидори ӯ зарур аст, ҳатто онҳо намехоҳанд ки ҳамонро ҳам пардохт кунанд. баръакс онҳо мехоҳанд ки бо эҳтимолияти кам кардани маош, ман фикр мекунам ки Левандовски як гуфтугӯи хоса доир кард бо раваяти Барса ва агар ки онҳо ба мувофиқа нерасиданд, ӯ боқӣ мемонд дар даста бо вуҷуди кам кардани маоши корӣ. он маоше ки ӯ мегирад айни ҳол тибқи стратегияи бошгоҳӣ мутобиқат намекунад ба он коре ки ӯ мекунад. барои ин вақте ки бубинед мавсими аввал ки ӯ омаду беҳтарин нишонзани Ла Лига шуд, дар идома баъдан албатта ки нафари дигар ки омад ба пуррагӣ ин марафони якатозиро ба дасти худ гирифт ва ман фикр мекунам ин қарори дурустам то ҷое ҳаст ки биёед нафарони андак ҷавонтар, нафароне ки андак хунсартар биёенду ба даста ва дар роҳи пеш бурдани лоҳияи дарозмуддате ки бо тамдидкунии шартнома бо Ханси Флик ин корро аз нав яъне ки дар идома ҳам давом диҳанд. ва Решфорд чӣ мешавад? Решфорд ман фикр кардам ки вазъият номаълум аст. ҳамон голи охирине ки ӯ ба анҷом расонид шояд ҳамин ягон таъсир гузошта бошад, барои он ки пурра Барселона дар фикри ҷавоб додани Решфорд аст. вале мо дар бозии охирини Барса намебинем ки Решфорд бозии охирини худро баргузор кунад ё ин ки ягон иттилои нав дар ҳамин масъалаи маблағ аст вобаста ба Решфорд, яъне агар ба мувофиқа расанд бо маблағи камтар шояд харидорӣ кунанд ва музди маошро ҳам коҳиш диҳанд, мумкин аст. савол ҳамин аст ки ҳамин Решфорд як мавсим дар он ҷо сипарӣ кард. шумо бозиҳоро тамошо кардед. масалан ӯ бозингари сатҳи Барселона ҳаст ё не? ман дар миёни он чолоку чақонҳое ки имсол дар Барселона бозӣ кардан, вақте ки Решфорд медонам фикр мекардам ки Решфорд алоҳида як бозингар асту бозингарони Барселона дигар бозингар аст. акнун барои аз ҳайати захиравӣ баромадан дар баъзе аз ҳолатҳо, барои мисол дар Лигаи Чемпионҳо хотиратон бошад дубл кард ба дарвозаи Ньюкасл дар марҳилаи умумӣ буданд бозиҳои алоҳидае ки худро хуб нишон дод. вале тавре болотар Имонбек гуфт дар бозиҳои ҳассос ва муҳимтарин махсусан зидди Атлетико дар Лигаи Чемпионҳо Решфорд яке аз заифтарин нуқтаҳои дастаи Барселона дар майдон буд. не ҳамон услуби хосае ки худи Барселона дорад, як ду се дар ҳол ба тики-така монандтар ҳам ҳаст услубе ки онҳо доранд, тики-така ҳам гӯя мешавад. Решфорд тамоман ба ин таврӣ намегирад. вақте ки онҳо ба ҳамин услуб бозӣ мекарданд, Решфорд дар он ҷо аст, Решфорд мисле ки намечаспид, ҷудо шуда месурад. хуб албатта вобаста ба ин фикр мекунам боз мураббиён андешҳояшон гуногун хоҳад буд ва онҳо корро дурусттар ба роҳ мемонанд.
дар мавриди барселона гуфта гузаштем. Акнун биёед дар бораи реал ҳарф занем. дӯстони гиромӣ, реал мадрид дар ин ҳафта муқобили севилия дар сафар 1-0 пирӯзӣ ба даст овард ва мо тавре мебинем винисиус гол мезанад, аммо паси голиро мбаппе медиҳад. ва баъд аз моҷароие ки ҳафтаи гузашта буд, ҷолиб ин буд ки сармураббӣ Арбелоа як-бора ба Мбаппе имкон дод то дар ҳайати аввалия бозӣ кунад. вақте ин қадар танқидҳо шуд аз сӯи футболбози фаронсавӣ ва ӯ ишора кард ки ӯ худро ҳамчун футболбози чоруми хатти ҳуҷум мебинад баъд аз се ҳамлагари дигар, аз ҷумла Винисиус, Гонсало ва Мастантуоно, ӯ худро ҳамлагари чорум мебинад. аммо ин моҷароҳо фикр мекунам қисман ором шуд, қисман хомӯш карда шуданд ва Мбаппе баргашт ба ҳайат. аммо ҳарф асосан фикр мекунам инҷо сари он аст ки Жозе Мауриньо расман маълум шудааст сармураббии дастаи Реал Мадрид мешавад дар мавсими баъдӣ ва хоҳем дид ки акнун ҳамин ситораҳо бо ӯ чӣ гуна муносибат мекунанд. вазъияти Реал Мадрид бубинед чӣ гуна аст. худи пас додани Винисиус ба Мбаппе ё ки баръакс, ин ҳам албатта як сценарий қобили баррасӣ аст. бубинед вақте ки дар бисёр бозиҳое буданд ки ба якдигар бисёр намехостанд ҳамкорӣ зич дошта бошанд дар майдон, валекин гап сари ин аст ки ба суоли шумо дар бисёр ҳолатҳо дар футбол мешуд ки мураббиёни алоҳида мисли Мауриньо рӯи рост бозигари алоҳидаро танқид мекарданд, валекин набуд ки бозигар рӯи рост мураббиро танқид кунад ва мураббӣ аз қафо омада гӯш кунад. ва чаро ҷолиб аст ки Арбелоа бо ӯро шомили ҳайат кард. ман мехоҳам бигӯям ки Арбелоа рӯи рост медонад ки дигар мураббӣ нест ва дар охир ана мехоҳад ки душмани зиёдатӣ барояш пайдо кунад. аллакай душманони ӯ ба дараҷаи зиёд шуданд ки то бас гуфтана. ва инҷо воқеан ҳам барои Жозе Мауриньо бисёр кори мушкил дар пеш аст. ин ситорагон бо 4 Жозе Мауриньо метавонанд он муносибате ки карданд хоҳанд кард. тасаввур кунед ки бозингар чихеле Гвардиола гуфт дар майдон мураббӣ тавсия медиҳад, дастурҳои зарурӣ медиҳад, тактика мемонад, баъд бозингар амалҳоро бояд иҷро кунанд. иҷрокунандаи охирин дар майдон бозингар аст. мураббӣ танҳо аз канор дастур медиҳад, халос. тасаввур кунед ки ин ситорагони нозукро Жозе Мауриньо бо услуби принсипалии худ мебиёяд якто ба якто одами гуноҳкардагиро танқид мекунад. ин бозигарон маслиҳати ба ҷое ки мекунанд мебиёянд дар ду бозӣ пай ҳам 5-0 бохт мекунанд. боз ки аз кор маълум мешавад? айбдор ки Жозе Мауриньо. албатта ки боз як нозуки дигарро дар миёни мавсим мебаранд. боз ҳамин хел консерт давом додан мегирад. ин вазъият то ҷое ором намешавад ки ё ду нафари таъсиргузортарро аз майдон берун кунанд ё ҳамун модели ПСЖ-ро кор гиранд ки ман рости аз назари инфиродии ман дигар хел кор дар ин ҷо мушкил аст гуфтан ки корро чӣ тавр пеш бурд. аллакай вазъият вайрон шуд. бозигарон ба якдигар як ба як мезананд, ҷангу ҷанҷол. боз дар утоқи либосбазкунӣ бозигарони дигар ҳастанд ки ин хабарҳоро фош мекунанд ва барои ман ба фикрам семинарҳои назариявӣ бештар мешаванд назар ба тактикаву тамринҳо дар майдон. аз ҷониби Мауриньо баъдан мумкин ки машқҳои дастҷамъӣ ними машқҳои дастҷамъӣ бо ҳамун семинарҳо лексияҳои насиҳатӣ бисёртар гузаранд. бо ҳамин ҷамъ ман фикр мекунам ки вазъият дар ин ҷо шояд ки роҳбарияти дастаи Реал Мадрид ин фикрҳое ки Имонбек дорад, ман ҳам ҳамин гуна фикр дорам. фикр мекунам ки инҳоро хело ба ҳамдигар маслиҳат карданд ва барои вақте ки аз баҳри бозингарон гузашта наметавонанд, аз баҳри Винисиус ё Мбаппе гузашта наметавонанд, онҳо барои онҳо лозим буд як мураббие ки ин чизро идора карда тавонад. ва фикр мекунам ки дар ҷаҳон ғайри Жозе Мауриньо як-ду нафари дигар мисли Клопу, Гвардиола ба ин шомил карда мешавад, мисли ҳамин 2-3 нафар дигар ягон мураббие нест ки ин корро карда тавонанд. вале чӣ гунае ки Жозе Мауриньо он замонҳое ки фаъолият мекард ин чизро дар миёни ситораҳо ба эътидол дароварда буд дар дастаи Реал Мадрид, он замон дигар буд. масалан дар он замон касе бо Криштиану Роналдо ҷанг намешуд ки ман лидер ҳастам. лидер Криштиану Роналдо буд ва ҳама атрофи ӯ бозӣ мекарданд. хоҳӣ ҳамин нахоҳӣ ҳозир ҳама лидер аст. ҳозир ҳама лидер аст. акнун Жозе Мауриньо бояд дар ин ҷо як нафарро интихоб кунад ва дигарон розӣ карда тавонад ки шумо барои масалан дар атрофи ин бозӣ бояд кунед ки бозингари калидӣ ин аст. аз миёни Мбаппе ва Винисиус интихобаш бисёр мушкил мешавад, вале фикр мекунам ки онҳо мебинанд аввал роҳбарияти дастаи Реал Мадрид аввал мебинанд ки Жозе Мауриньо вазъият агар тағйир наёбад, фикр мекунам ки дар ҳамин замон ё аз баҳри Жозе мегузаранд ё аз баҳри бозингар онҳо дар ниҳоят ба хулосаи ниҳоии худ дар миёнаи мавсим мебиёнд. хуб бубинед, агар мо солҳои охири фаъолияти Жозе Мауриньоро таҳлил кунем, баъд аз чемпионӣ бо Челси дар Англия ва ҳамчунин
он комёбие ки бо дастаи Манчестер Юнайтед дар Лигаи Аврупо дошт дигар натиҷаҳои хуб нестанд. чаро дар Рома натиҷаи бад буд? Дар Рома он пирӯзӣ дар Лигаи Конференсияҳо буд. Якум бор дар як мусобиқае ки хуб ба ҳар ҳол сатҳи Лигаи Конференсияҳо ман фикр мекунам ки ҳадақал ба Лигаи Аврупо баробар бошад, чӣ монанд ба Лигаи Чемпионҳо. Гап дар сари ин аст ки аз 4 бошгоҳи охирине ки фаъолият дошт Жозе Мауриньо аз ҳамааш ӯро барканор карданд. Яъне бевосита ӯ худ нарафт, балки қарордодҳои ҳамкорӣ қатъ карда шуд ба истиснои ҳамин Бенфика ки акнун Реал Мадрид ба истилоҳ ӯро харидорӣ мекунад. хуб чӣ ҳоҷат буд маҳз рӯ овардан ба Мауриньо? ва ҳоҷат ман гуфтам ҳоҷатро ки масалан ягона фикр мекунам дар футболи муосире ки ҳама ситораҳо нозук шуданду аллакай ҷангу ҷанҷолҳо пайдо мешавад, ягона мураббие ки масалан гапи худро гузаронида метавонад ин Жозе Мауриньо аст. баъд барои чӣ ӯ гапи худро гузаронида тавонад, натиҷаҳои майдон чӣ мешавад дар бозӣ фалсафаи ӯ чӣ тағйирот меёбад? Чунки мо агар солҳои охири бозиҳое ки дастаҳои Жозе Мауриньо дошт таҳлил кунем, чӣ Тоттенхем бошад, чӣ як қатор дастаҳои дигар, аз нигоҳи бозӣ онҷо асос мушкилӣ буд. Яъне аз нигоҳи бозӣ дар Тоттенхем чӣ мушкил буд? ягон мушкил набуд. ӯ дастаи Тоттенхемро қариб аз тахонаи ҷадвал гирифта ба чоргонаи аввал ҳамроҳ карда буд. як бора чунин хулоса баромад, дар берун баромада видео кард ки ман нафаҳмидам барои чӣ ман дастаро то ин ҷо овардам, дар як ҳолати муҳим маро аз даста ҷавоб медиҳанд. худаш видео карда буд. Масалан ба Рома рафт, дар Рома рафт, Рома он қадар вазъияти хуб надошт, вале тавонист Ромаро дар як мусобиқа ҳадиақал як медал, дастае ки чандин сол медал надошт, онҳо тавонистанд ки як медал биёрад. боз ба кадом даст дар дастаи дар Туркия рафт, хай дар Туркия акнун ман натиҷаи он қадар назарраси ӯро надидам, вале дар Португалия рафт, натиҷаи бад нест дар Португалия. Жозе Мауриньо ҳоло ҳам сармураббии хуб аст, вале дар ин ҷо ягона факторе ки ӯ дар Реал муваффақ шуда наметавонад ин аст ки Имонбек дуруст гуфт, агар бозингарон ба истилоҳи русӣ ӯро подстава накунанд, масалан дар якҷоягӣ ҷамъ шуда аз курсии сармураббигӣ берун накунанд, вале агар Флорентино Перес гуфта бошад ки гапи ӯ якто мешавад, он принцип ки худи Жозе Мауриньо ки дар трансфер ман, дар ҳаят ман, дар ҳама ҷо ман кордор мешавам, роҳбарият кордор нашавад, ӯро аз вазифа нагиранд, агар ӯ метавонад ки масалан ҳамун вай худро ба бозингарон гузаронад, ҳамун сиёсати худро ба бозингарон гузаронад. вале дар ин ҷо як асрори дигар ҳам ҳаст. бубинед дар ҳама расонаҳои иттилоотӣ мегӯянд ки Жозе Мауриньо кадоме аз бозингарони собиқ дастаи Реал Мадридро мехоҳад ки ба ҳайати мураббиёни худ ҷалб кунад. ин ба фикрам гапи оддӣ нест, барои он ки масалан Зиданро бубинед, ӯ аз таҷрибаи Зидан шояд фикр кард чунин чизро ки як бозингари дар кор аст ки аз масалан Мбаппе Винисиус зур бошад дар он ҷо, дар дохили кор ӯро истифода бурда тавонад. ман фикр мекунам чӣ нақшае доранд дастаи Реал Мадрид бо Жозе Мауриньо. вақте Карло Анчелотиро ба даст оварданд, албатта ки одамоне ки футболро мефаҳманд бовар доштанд ки Карло Анчелоти дар ин ҷо ғолибият ба даст меорад дар дастаи Реал Мадрид, вале пеш аз Реал Мадрид ӯ дар куҷоҳо кор кард? Масалан дар Эвертон буд, дар Наполи буд. он қадар бигем ки ҷоиза ҳам наоварда Карло Анчелоти. хуб марҳамат Имонбек, андешҳои шумо ва баъдан барномаро ҷамъбаст мекунем. нуқтаи аввали рост омадани интихоб ба ҷониби Мауриньо ба фикрам худи писанд омадани ин чеҳра, ин шахсият ва муносибати хуби ӯ бо Флорентино Перес аст. бубинед вариантҳои дигари мураббиёнам буданд барои Реал Мадрид. худи Клоп ҳамро метавонистанд онҳо агар хуб ба қавле зора кунанд, розӣ карда метавонистанд, бо ҳамроҳии Кросс меомад. ин вариант ҳам қобили қабул буд. аз ҷониби дигар бисёр ҷолиб аст ки бубинед нафаре ки як шахсияти бузурги футболи Жозе Мауриньо ки 2013 сол бо Реал Мадрид кор кард, насл пурра иваз шуд. ин ба қавли ин ҷавонони нав, ин кӯдакон куҷои ман фикр мекунам ки нисбати он пирамард он қадар эҳтироми бузургам надоранд ки он насле ки буд Роналду иноҳое буданд. айни ҳол мо мебинем ҷавонони наслав ба дараҷаи футболбозони муосир ба дараҷаи нозуканд ки чеҳраҳои дастон мебиёнд, онҳо нисбати чеҳраҳои дастон он қадар эҳтироми хоса надоранд. беэҳтиромии онҳо нисбати Анчелоти ҳам бисёр буд, вақте ки ба зангаш ҷавоб намедоданд, вақте ки бисёр корҳои ношоиста мекарданд. ва парви бисёр хубам қайд кард ки бубинед Жозе Мауриньо ҳарчанд ки серҷоизадор мураббӣ ҳам бошад, солҳои охир натиҷаи хуб надорад. бубинед дастае ки мураббие ки дар Суперлигаи Туркия барои ҳадафи ба қаҳрамонӣ оварданд, умуман аз кор ронда мешавад. дар марҳилаи ҳазфии Лигаи Чемпионҳо аз Бенфика шикаст мехӯрад, дар Тоттенхем ҳам михел, дар Тоттенхем аллакай ӯ дар бозии алоҳида метавонад, агар як ҳафта пеш аз финали ҷоми Лигаи Англия ӯро ҷавоб намедод, мумкин барояшон ҷоиза меовард. вале бубинед дар
4 سال اخیر واقعا اون مورینیو نیست که با امید بزرگ برای توپ دست نتیجه تامین میکرد و واقعا توکل آور خواهد بود که نتیجه دسته رئال مادرید در میدان چی میشود و آیا ژوزه مورینیو از حوزه تامین نتیجه میبرد یا نه. ولی برای من واریانت خطرناکتر از این همون یافتن مناسبتی درست. البته او زبان یافتن میتواند، این واقعا هم درست است، او از همه مهم او ژورنالیستان را گپزنی نمیموند. از همه گپزن ژورنالیست‌ها هستند. این طایفه کسبداران از همه گپزن هستند. البته کسب اوناست. ببینید در انگلیس چگونه در نشست‌های مطبوعاتی دل خود ژورنالیست را با قول دهانشون ببندد، این مسئله دیگر. ولی که در میدان باید دهان همگی را بست، با بازی رو باید نشون داد و خوب خواهیم دید که ممکن مثل انچلوتی این ستارگان فعلی توانند در گردو جمع شوند. یک فاکتور دیگر است، شاید برای شما خنده‌آور باشد. من فکر میکنم که یک از فکرهای من این به خاطر بارسلونا شاید آورده باشند. برای چی؟ برای که ما دیدیم که بازیایی که با بارسلونا داشتن در طی 2 سال اخیر برای دسته رئال مادرید واقعا تاثیرگذار شد. در همه حالت‌ها وقتی که رئال مادرید با بخ روبرو شد، یا از اونجا سرمربی میپرید، یا یگان بازیکن جزای سخت میگرفت، یا در داخل اتاق لباس‌پوشی یگان جنجال کلان میشد، یا آخرین وقتی که داشتن با دسته رئال مادرید در اونجا فلورنتینو پرز بعد چندین سال برآمده یک مصاحبه دراز هم انجام داد و حتی دسته بارسلونا در اونجا گناهکار کرد. فکر میکنم که جایزه با دست آوردن برای فلورنتینو پرز و مخلصان دسته رئال مادرید و خود باشگاه رئال مادرید فکر میکنم که دیگر اونقدر مهم نیست. اونها اینقدر باخته که بارسلونا رو باز دارن. بارسلونا باید باز دارن. این چیز برای ما شما شاید خنده آور نماید، ولی برای در سطح رهبریت دسته رئال مادرید حتما این چیز مطمئن وزنی میشه. وجود دارد، چون که دفعه گذشته هم وقتی بارسلونا در اوج خود بود با رهبری گواردیولا، ماس مورینیو اومد و اونها رو باز داشت و جای تاکید است که اساسی اون تیمی که 3 دفعه پای در هم قهرمان لیگ چمپیون ها شد ماس مورینیو اساس گذاشته بود. اون فوتبالبازان رو ماس او سرجم کرده بود در دوره اولیه. در برای مودریچ ملکه اشاره آمیز گفته بود.